And my hope and my dream is to come with Tajikistan to this qualification. Единственное, что я могу гарантировать, это что я буду работать 24 часа во благо таджикского футбола и на Федерацию футбола Таджикистана. Мы приложим все усилия, все наши знания по достижению цели. From this day or from yesterday. Мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол ахиран сармураббии худро пайдо кард ва ин мутахассиси хорватӣ Петер Сегерт мебошад. Шумо бахайр, дӯстони азиз арҷманд, ин барномаи футболи тоҷик аст ва дар ин барнома маҳз мавзӯи таъин гаштани сармураббии нави мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол мавриди баҳсу баррасӣ қарор мегирад ва барои суҳбат дар студияи марказии телевизиони варзиш мо ҳамкоронамон Бобо Холмурзода ва Меҳроб Исроилонро даъват кардем. Хуш омадед ва қабл аз он ки мо суҳбатро шурӯъ кунем, ман мехостам мухтасаран барои бинандаҳо оид ба ҳаёт ва фаъолияти ин мутахассиси хорватӣ чанд ҳарфе дар ин ҷо гуфта бошам, он гаҳ суҳбатро хуб шурӯъ мекунем. Хуб, Петер Сегерт 8 майи соли 1966 таваллуд шудааст дар Хорватия, аммо овони кӯдакиаш ва ҷавониаш, усулан зиндагиаш дар Олмон пушти сар шудааст ва дар он ҷа дар дастаҳои ҳаваскори Олмон ҳам бозӣ кардааст. Усулан фаъолияти сармураббигии худро ҳам ба ҳайси кории худро ҳам ба ҳайси сармураббӣ маҳз дар ҳамин дастаҳои ҳаваскор шурӯъ кардааст. Баъд дар Австрия кор кардааст, аммо дар дастаҳои калон бошад дар мунтахаби Гурҷистон, Малдив ва Афғонистони ба мо ҳамсоя фаъолият кардааст. Хуб, Меҳроб бобо, мову шумо дар конфронси матбуотии сармураббии мунтахаби Тоҷикистон будем. Хуб, суоли маъмулӣ ва кушод. Хуб, киро дидед? Оё ҳамун нафаре ки барои мову шумо дар симати сармураббии мунтахаби мо лозим аст, шумо дидед ё на? Яъне ки таассуротҳои мо аз шахсияти ӯ нафар воқеан дар суханварӣ моҳир будааст ва ҳамчунин дар зиёд кардани боварии мардум. Албатта он ҷо тавассути журналистҳо, яъне ки намояндаҳои расонаҳо мехост инро ба мардум расонад ва муваффақ ҳам шуд. Аммо ба ҳар ҳол ман фикр мекунам, ки ин хулосаҳои аввал бояд одамро фиреб накунад, фиреби назар набошад. Бале, ва мо нахустин коре ки аз ҷониби ӯ интизорем ва тавассути он баҳо диҳем, ин даъвати футболбозон хоҳад буд. Чизе ки мо дар нишасти хабарӣ аз ҷониби сармураббӣ гирифтем, ӯ бо як боварӣ гуфт, ки дар тими миллӣ сухани аввалро ман мегӯям. Ин бисёр муҳим аст, чунки ӯ гуфт, ки ҳар як бозингаре ки ба тими миллӣ даъват мешавад, аз ҷониби ман тавсия мешавад ва ман рӯи хатро тартиб медиҳам. Ин бисёр хуб аст ва мо хоҳем дид, ки бале, чизи асосиам ҳамин аст. Хуб, ва мо медонем, ки то оғози бозиҳои интихобӣ қариб 2-3 моҳи дигар боқӣ мондааст. Ин воқеан ҳам кам. Худи мураббӣ ҳам гуфт, ба ин хотир гуфт, ман ёрдамчонамро масалан аз дигар давлат меорам, то ба ман кӯмак кунанд, то ҳаятро хубтар омӯзем. Хуб, аслан ба суханҳои мураббӣ, ки ман ин корро мекунам, он корро мекунам, бовар кардан ҳам шояд он қадар хуб набошад, вале маҳз бозиҳои дӯстона, ки тими миллӣ анҷом диҳад агар дар моҳи март, бештар кори ӯро муайян хоҳанд кард. Бале, мутаассифона ҳамин ҳоле ҳам муайян нест, ки мо бо ки ҳамин бозии дӯстонаро мекунем. Мабодо бо Баҳрайн ҳаст, аммо бибинед, ки баҳрайниҳо ҳам зери суол аз бозӣ карданашон, чунки агар мабодо дар марҳилаи интихобӣ боз ҳам мо бо Баҳрайн биафтем, шояд онҳо бо мо бозии дӯстона анҷом накунанд. Ин гапи дигар аст. Хуб, ман дигар чизам мехостам бигӯям. Хуб, чаро маҳз ана аз ҳамон як рӯйхати хеле комил ва фаррохе, ки Федератсияи футболи Тоҷикистон дар даст дошт, нисбати интихоби сармураббӣ, интихоб маҳз ба ҳамин мутахассиси хорватӣ афтод? Албатта, ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷӯразода ба ин савол ҷавоб гуфтанд, аммо ман мехостам андешаҳои шуморо бифаҳмам, ки хуб, чӣ сифатҳоро гуфтан мумкин аст, ки оё ҳамин мутахассис метавонад, ки сармураббии мунтахаби мо буда бошад? Хуб, аслан мо намедонем, ки он 30 номзад киҳо буданд, лекин мо дар ҳамин студия нишаста дар бораи, масалан, номзадҳои арзанда ва мувофиқ дар маснади сармураббӣ ҳарф зада будем ва қариб аксарият ба ин бовар буданд ё ба ин вариант бартарӣ доданд, ки сармураббӣ бояд бо лигаи олии мо шинос бошад. Ва як номзад ҳам буд, ки шояд дар охирин лаҳзаҳо аз баҳри ин гузаштанд ва ба ин нафар хуб бартарӣ доданд танҳо аз қавли худи онҳо ба хотири ин ки бисёр сахтгир будааст. Инро хай мебинем дар оянда, лекин ман ҳоло ҳам ба ин андешаам, ки бояд як нафаре бошад, ки аз лигаи футболи мо огаҳ бошад. Ҳоло ин мураббӣ як ёрдамчии худро хоҳад овард, аниқтараш як ёрдамчиаш аз футболи Тоҷикистон хоҳад буд ва ин ба эҳтимоли зиёд Мубин Эргашев мебошад. Мубин Эргашев дар ҳама ҷо мо дидем, масалан, кори нимколаи як нафари дигарро идома дод ё ин ки ба ҳамин монанд. Ӯро ҳамчун як мутахассисе, ки ҳама вақт ба қавле дастгирӣ мекунад Федератсияи футболи Тоҷикистонро. Лекин чанд сол шуд, Мубин Эргашев дар Лигаи олии Тоҷикистон кор намекунад ба ҳайси сармураббӣ аз замони Истиқлол. На, охирон тиме, ки ӯ дошт, Локомотив Помир буд, аз Лигаи олӣ ба Лигаи якум рафт. Зери роҳбарии ӯ? Бале. Хулоса, бояд мутахассисе мебуд, ки дар лигаи олӣ кор кардааст. Ҳоло равшан ҳаст, ки маҳз Мубин Эргашев яке аз ёварон? Не, онҳо гуфтанд, ки сармураббии тими олимпии кишвар ёрдамчии сармураббии тими мунтахаб мешавад, ба хотири он ки дастаи олимпии мо ҳам дар бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё бозӣ мекунад. Ва аксарияти бозингарон узви тими мунтахаб ҳастанд. Бале, бале. Хулоса, масалан, аз номзадҳо ба зеҳни ман Тоҳир Муминов меояд, ки дар лигаи олӣ кор кардаасту ҳоло ҷои кор надорад. Масалан, манзур ин ки метавонад ин як нафари боз ҳам бо таҷриба бошад, нафаре, ки барои тими мунтахаб боз ҳам арзанда, нафаш бештар, лекин ӯ шояд ки ҳамон дам дар ягон даста фаъолият намояд. Аммо як нафаре лозим, ки дар даста фаъолият намекунад, аммо бо футболи тоҷик ошноем бошад. Хуб, ҳамакнун бо овардани як мутахассисе, ки андешаи футболи аврупоӣ дорад, ба ҳар сурат ӯ дар Хорватия таваллуд шудааст ва дар Олмон кору зиндагӣ кардааст. Футболи Хорватияро агар, масалан, дар хуни ӯ набошад, зеро овони кӯдакиашро дар Олмон кардааст, Олмон яке аз кишварҳои пешрафта аст. Ва мутахассисони бисёр барҷаста. Манзури ман чӣ буд? Манзури ман ин буд, ки хуб, акнун ӯ футболи моро аз самти осиёӣ ба ҷониби дигар мекашад, ба футболи аврупоӣ. Агар ин хел бигирем, футболи Тоҷикистон ба футболи аврупоӣ монанд аст аз рӯи усул. Мо бозии, масалан, ҳуҷумкор. Ҳуҷумкорам майливу як андоза ба тикитак монанд. Ин аз кай сар шуда буд? Аз давраи, ба фикр, Мубин Эргашев сар шуда буд, вақте ки ман ба фикри Меҳроб комилан розӣ шуда наметавонам. Не, масалан, футболи аврупоиро вақте тамошо мекунӣ, лаззат мебарӣ. Ман намегӯям, ки футболи мо, масалан, белаззат аст. Футболи мо куллан дигар аст. Ин ҳамон пасмондаи футболи давраи, масалан, шӯравӣ аст. Аслан он ҷо фалсафаи футбол дигар буд, масалан, ҳамон гуна аст. Вақте тими мунтахаби Афғонистон бо мо бозӣ мекунад, вақте тими мунтахаби Баҳрайн, дилхоҳ дастаҳои Осиё, фарқият он ҷо аз замин то осмон аст. Масалан, агар футболи мо бештар, масалан, тӯбро ба хати ҳамла ҳавола додану зуд ба ҳуҷум гузаштану гол задан бошад, масалан, оддитарин чиз, тими мунтахаби Афғонистон ин гуна бозӣ намекунад. Онҳо ҳамеша бозии заминӣ, яъне пасҳои заминӣ анҷом медиҳанд. Ин хел дар, масалан, дар чанд бозие, ки Усмон Тошев сармураббӣ буд, ҳамин гуна дида шуд. Боз як гапи дигар ҳам аст, Меҳроб. Меҳроб, инҷа як гапи дигар ҳам аст. Гап дар сари ин аст, ки дар дигар мунтахабҳо, агар мунтахабҳои осиёӣ ҳам ки бошанд, бозингаронашон дар клубҳои аврупоӣ ки бозӣ мекунанд, онҳо хоҳонахоҳ дар зеҳнашон ҳамин бозии аврупо онҳо одат мекунанд. Дар он ҷа мураббиёни аврупоӣ ба онҳо дарси футболи аврупоӣ медиҳанд ва ин ҷо ҳам зарур аст, ки, масалан, онҳо ҳамин бозиро бигузоранд. Гап дар саре, ки бачаҳои мо бештару бештар дар Осиё бозӣ мекунанд, легионерҳои қисми зиёди. Қисми зиёди онҳо. Ана ман дигар паҳлӯи ҳамин масъаларо мебинам. Дар тими мунтахаби Тоҷикистон барои ба роҳ мондани футболи аврупоӣ ҳамаи заминаҳо ҳаст. Масалан, бозингарони пештози тими мунтахаб киҳо ҳастанд? Парвизҷон Умарбоев, Эҳсони Панҷшанбе. Шакли бозии онҳо ба киҳо монанд аст? Онҳо бозиро куллан дар ихтиёри худ мегиранд ва яъне ки метавонанд як худашон як тимро аз пасашон баранд. Масалан, дар бозӣ бо Ҷопон Парвизҷон Умарбоев нишон дод, ки дар ҳақиқат ӯ аз бозингарони осиёӣ фарқ мекунад. Албатта, вақте дар чемпионати Булғория бозӣ кунӣ. Вақте ки лидери тими мунтахаби Тоҷикистон Парвизҷон Умарбоев ҳасту Эҳсони Панҷшанбе ҳаст, ман фикр мекунам, ки дуруст ҳам ҳаст, ки бояд усули бозӣ бештар ба аврупоӣ қабул аст. Биёед, ба ҳар сурат як маротиб худи Сегертро бишнавем, он гаҳ суҳбатро идома медиҳем. Я не могу комментировать работу моих предыдущих коллег с разных сторон, в том числе и с точки зрения этики. Во-вторых, у меня есть своя философия, у меня другой опыт работы, и я по-другому подхожу к этому делу. Мо қабл аз Сегерт ҳам чанд нафар мутахассиси хориҷӣ доштем. Хуб, касе ба чизе муваффақ шуд, нашуд, аммо дастовардҳои бузурге надоштем бо он мутахассисони хориҷӣ, дуруст? Мо Алиспахич доштем, Кавазович буд, ҳамин ду нафар буд, агар хато накунам. Давраи фаъолияти Кемал Алиспахичро ман хуб дар ёд дорам, вақте тими мунтахаби мо дар бозиҳои интихобии Ҷоми ҷаҳонии соли 2014 бозӣ мекард ва дар ҳамин давра ӯ ҳамчунин сармураббии тими олимпии кишвар ҳам буд. Ӯ бисёр чизҳоро иваз кард. Ман бо бисёре аз бозингарон, ки ҳоло қисми зиёди онҳо фаъолияти футболбозиашонро ҷамъбаст карданд, ҳамсӯҳбат мешавам ва онҳо гуфта буданд, ки масалан, аввалин бор чунин як мураббие мебинем, ки дар тамринҳо шакли нави футболи муосирро барои бозингарон роҳандозӣ мекунад. Умуман, тамринҳо, интизом, ҳама чиз куллан дигар шуда буд, вале ӯ худаш кор кардан нахост ва аз симати сармураббигӣ рафт. Яъне намедонам, шояд шароит барои ӯ нашуд ё шароит набуд, ки фаъолиятро идома дода натавонист. Агар ӯ боқӣ мемонд дар тими миллӣ, ман фикр мекунам, дастаи мунтахаби мо ба натиҷаҳои баланд мерасид, вале ин чиз паҳлӯи асосӣ буд, ки ӯ аз мақом рафт. Ва Кавазовичро бошад, мо медонем, ки баъд аз натиҷаҳои начандон хуби тими миллӣ ӯро аз мақом барканор карданд ва ӯ ҳам аз футболи мо рафт. Акнун бо оне ки ду нафар мутахассиси хориҷӣ хуб ба чизе муваффақ нашуданд дар футболи мо, оё умед бастан мумкин аст, ки Сегерт ба чизе муваффақ мешавад? Дар пеш бозиҳои интихоби Ҷоми Осиё, интихобии Ҷоми Осиё ҳаст, муҳлат хеле кӯтоҳ аст. Бале, он ҷо шароит куллан дигар буд. Масалан, давраи эҳёи футболи тоҷик, масалан, чанд давра ҳаст, ки давраи охирин ҳамон фаъолияти худи Алиспаҳич буд, баъдан Кавасович буд. Масалан, баъд аз гузашти 10 сол чизҳо бисёр тағйир ёфтанд: муносибат нисбат ба тими миллӣ, масалан, барномарезии дастаҳои мунтахаб куллан тағйир ёфтанд. Яъне ҳоло шароит барои сармураббии нави тими миллӣ хубтар аст нисбат ба он ду мураббие, ки қаблан доштанд. Яъне куллан ҳоло шароит дигар аст, фазо ҳам дигар аст. Ва ҳатто он замон дар тими миллии кишвар, агар хато накунам, ягон нафар легионер набуд, замоне ки Алиспаҳич фаъолият мекард он ҷо. Ҳарчанд, мисол, дархостҳо буд, ки ба тими милли Акмал Холматов даъват шавад, вале ӯ умуман намеомад ба бозиҳои тими миллӣ. Фарҳод Восиев ягона бозингар буд, ки даъват мешуд аз, масалан, чемпионатҳои дигар. Дигар ягон легионер надоштем. Ҳоло бубинед, 11 нафар, масалан, бозингари асосиро мо метавонем аз хориҷ даъват кунем, бозингарони дигар. Яъне ин ҷо шароит дигар аст барои ин мураббӣ. Ман фикр мекунам, ин мураббӣ бисёр имконияти хуб дорад. Хуб, ӯ ба кадом мушкилӣ метавонад рӯбарӯ бошад дар футболи мо айни замон? Хуб, ман фикр мекунам, ки мушкилии асосӣ ин интихоби футболбозон мебошад. Масалан, бисёр доштани легионер, ман бовар надорам, ки ин бартарӣ бошад. Зиёдтар, боз ҳам такрор мекунам, ки нахуст инро ҳама мегӯянд, чемпионат бояд пурқувват бошад ва аз чемпионати Тоҷикистон, махсусан аз дастаҳои якуму, дуюм, сеюм футболбозон даъват бигарданд. Масалан, легионер даъват мешавад, ӯ як чанд рӯза ке Дар тими мунтахаб аст. Масалан, дигар футболбозон аллакай дар чемпионат, ин яъне ки дар тими мунтахаб будан. Не, баръакс, масалан, агар легионер зиёдтар бошад дар тими миллӣ, хубтар аст, чунки сатҳи чемпионати мо ин сатҳи дастаҳои мунтахабие, ки тими миллии мо бо онҳо бозӣ мекунад, нест. Ин хуб аст. Масалан, вақте легионер мебояд, онҳо тайёр меоянд. Масалан, бубинед, дар ҳар тими миллӣ дар дилхоҳ, хоҳ Аврупо, хоҳ Осиё, хоҳ Амрико, хоҳ Африқо, масалан, бозингароне, ки аз беҳтарин дастаҳо ба тими миллӣ мераванд, онҳо шояд як ҳафта фурсат доранд ё 10 рӯзи дигар. Яъне ин маънои онро дорад, ки онҳо тайёр ба тими миллӣ мераванд ва дар давоми 10 рӯз мураббӣ дастурҳои худро, масалан, тактикаи худро, барномарезии худро барои футболбозон мефаҳмонад ва онҳо бозиҳои худро баргузор. Дуруст, дар тамоми дунё тими мунтахаб ба дастаи рақами яки ҳамун мамлакат такя мекунад. Устухонбандиш. Аммо бубинед, Меҳроб, ман ба фикри бобо розӣ шуда наметавонам. Ба чӣ хотир? Ба он хотир, ки бубинед, айни замон, масалан, бачаҳои мо, ки дар Аврупо бозӣ мекунанд, бозӣ доранд, дуруст, бозӣ доранд. Ва аммо бубинед, ки ҳоли ҳозир чемпионати мо оғоз нашудааст ва ҳам агар зарурати хоса пеш меояд, бубинед, ки масалан, аз Истаравшан агар мо Илҳомҷон Баротовро даъват кунем, ӯ дар кадом ҳолати физикӣ аст, ва як нафареро, ки аз, масалан, фарз кардем, аз Булғория, масалан, аз Аврупо, хулоса, даъват мекунем, ӯ дар Бале, як чизи дигар: агар мо хоҳем, ки масалан, тими миллӣ пурқувваттар шавад ва бояд бозингарон тайёр ба тими миллӣ оянд, мо набояд ба чемпионат бештар таваҷҷӯҳ кунем ва бозингароне, ки дар хориҷ ҳастанд, онҳоро пайгир бошем. Ва бисёре аз бозингароне ҳастанд, ки ҳатто Тоҷикистонро сарфи назар. Не, барои тими миллӣ, масалан, мо ҳеҷ вақт чемпионати Тоҷикистон, ки ҳоло он қадар пурқувват нест, чемпионат вақте пурқувват нест, мо наметавонем пурра таваҷҷӯҳи худро ба чемпионат. Дар кадом ҳолат чемпионат пурқувват мешавад? Дар ҳолате ки бозингар орзу дорад ба тими мунтахаб расад. Вақте чемпионат пурқувват мешавад, ки ҳолати 10 дастаи иштирокчӣ якхел мешавад, шароити молиявишон хуб мешавад. Дастаи аввала, масалан, мо сарфи назар накунем. Не, масалан, чӣ хел чор даста сарфи назар нест? Масалан, мо бояд ҳозир таваҷҷӯҳамонро ба легионерон кунем дар ҳамин давра, ки чемпионати мо моҳи апрел шурӯъ мешавад. Дар давоми 2 моҳ, Меҳроб, бозингарон, бибинед, Ваҳдат Ҳанонов ва Манчеҳр Сафаров. Ин комилан хато аст. Вақте ки мекунанд, дуруст аст, ҳоло бозингари асосӣ нестанд. Масалан, аз ҳамин имконият истифода бурда, масалан, дар дастаи Регар-ТадАЗ ду се нафар, ду се нафар не, ҳамун як бозингаре пайдо мешавад, ки аз имконият истифода бурда бо Ваҳдат Ҳанонов рақобат. Не, масалан, чӣ хел чемпионати мо ҳоло шурӯъ нашудааст, моҳи апрел, миёнаи апрел. Не, барои мисол шуда наметавонад, барое ки моҳи июн бозиҳои интихобӣ аст. Бозингар ҳадди ақал барои ана ҳамин бозиҳо 4 моҳ бояд тайёр бошад. Масалан, вақте чемпионати мо моҳи апрел шурӯъ мешавад, чӣ хел сармураббӣ барои бозингари асосӣ будан аз дастаҳои мо бозингари асосӣ тайёр мекунад барои як моҳ? Ин комилан Бале, бисёр хуб аст, аммо ман ба андешаи Меҳробам розӣ шуда метавонам, ки агар устухонбандии мунтахаби мо аз ҳамин дастаҳои маҳаллӣ бошад, фикр мекунам, ки ин ба нафъи футболи миллӣ аст. Дуруст аст, не, инҷо ягон ҷой чи нест. Аммо мутаассифона гапи бобо ҳам дуруст аст, ки дар ҳамин давра воқеияти ҳоли ҳозир аст, зиндагии рӯзгори мо ҳамин аст. Бубинед, ки бозиҳои интихобии Ҷоми Осиё мутамарказонида шуда мешаванд, дар як кишвар баргузор мешавад ва тими миллӣ ҳатто шояд се бозӣ кунад. Агар, масалан, Конфедератсияи футболи Осиё ба инобат нагирад бозиҳои рафту баргаштро, онҷо мисли Истиқлол соли гузашта Лигаи чемпионҳо бозӣ кард, шаш бозӣ. Масалан, агар ин чизро ба инобат нагирад, се бозӣ мешавад, ки барои ин ман фикр мекунам, сармураббӣ ҳеҷ гоҳ бояд риск накунад, ки аз чемпионати Тоҷикистон ҳозир бозингарони асосиро барои тими миллӣ даъват кунад. Нафаре, ки дар чемпионатҳои, масалан, Булғористон, Узбекистон ва Бангладеш, ҷоҳо бозӣ мекунанд, ҳамаи онҳоро даъват мекунад. Ба фикрам, 10 рӯз муҳлат дорад ё як ҳафта. Не, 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 масалан, моҳи март ҷамъомад давоми 10 рӯз мешавад. Ин марҳилаи аввали омодагии тими миллӣ мешавад. Баъдан дастаҳо ба клубҳои худ мераванд ва моҳи июн, масалан, 1 июн боз бармегарданд. Бобо Меҳроб, мо хеле муҳлати кӯтоҳ дорем. Аслан сармураббӣ ба қавли фалсафаи бозии худ, фалсафаи кори худро ҳам гуфтанд, худам гуфтанд, ки бозингаронро худи ман интихоб мекунам, яъне дар даста, дар мунтахаб сухани ман сухан аст. Хуб, мо мавқеи ӯро фаҳмидем, аммо ба ҳар сурат ҳамин ҳоли муҳлате, ки мо дорем барои омодагӣ, муҳлати кӯтоҳ аст. Фикр намекунед, ки ана ҳамин муҳлат дар ҳамин ҷо нақш бозӣ мекунад барои мунтахаби мо? Акнун нигоҳ кунед. Бибинед, ки дар поён, агар дар шартнома чунин омадааст, ки агар мабодо бо ин мутахассис хайрхуш мекунанд. Бале. Биё дар мавриди хайрхушаш баъдан мегӯем. Савол дар мавриди масалан муҳлати кӯтоҳ будани ӯ. Дар моҳи март тими миллии мо метавонад ду бозии санҷишӣ анҷом диҳад. Ин ба нафъи кор аст. Масалан, тими миллии мо метавонад ҷамъомади таълимиву тамринии худро дар хориҷ баргузор кунад давоми 10 рӯз. Ин бисёр хуб аст. Масалан, дар давоми 10 рӯз онҳо метавонанд 3-4 бозии дӯстона анҷом диҳанд бо дастаҳои хориҷ, барои мисол дар Туркия. Ва аммо баъзе клубҳо розӣ намешаванд. Масалан, Истиқлол ҳам дар ин давра бояд дар Туркия омода шавад. Хуб, ин бисёр муҳим аст. Дар ду бозии санҷишӣ сармураббии тими миллӣ бояд қарори ниҳоии худро 2 моҳ қабл аз оғози бозиҳо барорад, ки киҳо ба ҳайати тими миллӣ шомил мешаванд. Чунки масалан моҳи апрел чемпионати Тоҷикистон шурӯъ мешавад, то моҳи май шояд 5-6 давра баргузор шавад. Интихоби бозингар барои шомил шудан ба ҳайати асосӣ ё ба онҳо таваҷҷӯҳ кардану дар бозиҳои интихобӣ онҳоро ба бозӣ гузоштан, ин риски хеле ҳам калон аст, хатари хеле ҳам ҷиддӣ. 5-6 давр кофӣ аст, фикр мекунам. Не, масалан, сатҳи чемпионати мо ҳоло ба он дараҷае нест, ки мо бозингарро масалан бигирему масалан дар муқобили ё Ӯзбекистон ё Баҳрайн ӯ бояд бозингари асосӣ бошад. Ҳамин бозингароне ки ба Эрон рафтану ё ки Эҳсони Панҷшанбе ба Ӯзбекистон аз кадом чемпионат рафтанд? Аз чемпионати Тоҷикистон. Ман як мисол меорам. Масалан, Эҳсони Панҷшанбе, Ваҳдат Ҳаннонов, Манучер Сафаров, Алишер Ҷалилов, Шаҳром Самиев, Парвиз Умарбоев, Даврон Эргашев. Қариб бубинед, ними ҳайати мо масалан ҳоло дар дастаҳои худашон дар ҷамъомадҳои таълимӣ дар Дубай, дар Туркия қарор доранд. Яъне ҳолати онҳо бисёр хуб аст. Барои анҷом додани масалан бозиҳои интихобӣ бозингар бояд тайёр бошад 100%. Масалан, бисёр аз мураббиён ҳамон легионерро аз рӯи мавқеашон як ҳайат сохта намешавад ку? Мешавад, агар ҳамаи онҳоро даъват кард. Бале, ман ҳам ифтихор дорам аз легионерҳо, лекин ҳоло гуфтем ки сарфи назар шавад ба футболбозиёни мо, ин дуруст нест. Масалан, не, сарфи назар нашуд. Рақобатпазири онҳоро аз Тоҷикистон ёфтан дар. Не, масалан, шумо тасаввур кунед, ки вақте Парвиз Умарбоев ба тими миллӣ меояд, ҷойгузини ӯ масалан дар чемпионати Тоҷикистон киҳо ҳастанд? Шумо бовар мекунед, ки ҳоло Парвиз Умарбоев, масалан, онҳо дар сатҳи Парвиз Умарбоев бозӣ мекунанд ё Алишер Ҷалилов? Не, албатта. Ҳоло чемпионати Тоҷикистон сар мешавад, 5-6 давр кофӣ хоҳад буд ва футболбозон ҳам орзу мекунанд, ки ба тими мунтахаб роҳ ёбанд ва онҳо ҳам вазъияти дунёро ба қавле медонанд, футболбозон дар он ҷо дар кадом ҳолат қарор доранд ва ки имконият хоҳад дошт ва ҳамин як низомро ба вуҷуд овардан дар. Биё ба ҳар сурат ба ҷавоби савол наздиктар бием. Худ гап сари ҳамин муҳлат меравад ва гап сари имкониятҳо меравад. Ҳоли ҳозир ҳама боварӣ ба қавли ҳама карт-бланш ба дасти ин мутахассис дода шудааст аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон, масъулин ва онҳое ки ӯро оварданд. Хуб, ҳама бовариҳо ҳаст, аммо гап сари муҳлат меравад. Муҳлат кам аст, бениҳоят кам. Барои ҳамин чӣ бояд кард? Бозиҳои санҷишӣ бисёртар бояд анҷом диҳад тими миллӣ, то ҳайат пурра омода шавад, ҳамдигарфаҳми бачаҳо хубтар шаванд. Бозиҳои санҷишӣ масалан дар ду давра неу мегӯем ду марҳила шояд баргузор шаванд, яке бо як дастаи заиф, бо як дастаи қавӣ. Чунки он ҷо бо тими миллии мо метавонад масалан Ӯзбекистон дар як гурӯҳ афтад, Баҳрайн, Урдун аз дастаҳои пурқувват, ва дар дигар масалан сабадҳо метавонад Бангладеш, метавонад дигар тимҳо, ки инҳо заиф ҳастанд. Яъне бояд, бале, Сингапур ҳам ҳаст, Индонезия ҳам ҳаст. Масалан, инҷо ҳар ду ҷиҳатро мураббӣ бисёр хуб метавонад дида, ҳам бо дастаҳои заиф, ҳам бо дастаи пурқувват. Бо сабаби он ки муҳлат кам аст, ман фикр мекунам, ки ҳамон бозиҳои ахири тими мунтахабро ба инобат гирифта, яъне ки дар пайравӣ бо он амал кард. Масалан, агар як ду се ҷузъиёта ба ҳисоб нагирем, бозии тими мунтахаби Тоҷикистон бад набуд. Масалан, бо Ҷопон дар майдони марказӣ нағз рақобат карданд футболбозон ва Қирғизистон ҳам дар бозии бисёр муҳим шикаст доданд. Он ҷо дар Қирғизистон вазифадор буданд, ки масалан натиҷаи хуб ба даст оранд, чунки аз Мянмар мағлуб шуда буд тим, баъдан ба Қирғизистон рафт. Вале бозӣ бо Моғулистонро ман бисёр бад мехонам, махсусан дар плани хати ҳамла тактикӣ бисёр заиф буд. Вақте ки аз Мянмар онҳо пешпо хӯрданд, барои ҳамин каме як тарс буд, яъне як таваккал буд. Аз ин хотир 3 гол заданд. Дар ҳақиқат ин кам буд. Не, ман дар маҷмӯъ мегӯям, ки Агар баъзе ҷузъиётҳо, баъзе чизҳоро ба назар нагирем, дар ҳамон давраи Усмон Тошев тими мунтахаби Тоҷикистон бад набуд, бисёр ҳам оғози хуб дошт ва дар охир як каме боз ба ҳолати ҳамон аввалаи худ баргашт. Агар ҳамон идома дода шаваду бо анҷом додани баъзе корҳо, баъзе пешравиҳо, ман бовар дорам, ки тими мунтахаби Тоҷикистон бо он ки қуръа агар як каме номардӣ накунад, бахт омад. Тими мунтахаби Тоҷикистон метавонад ба Ҷоми Осиё роҳ ёбад. Инҷо дар пеш бозиҳои Ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳастанд, ки дар он ҷо дастаҳои пешсафи мо ҳам дар он ҷо ширкат мекунанд ва мусаллам аст, ки ҳайати ситоди мураббиёни нав ба он бозиҳо мераванд, тамошо мекунанд. Албатта, дар оне ки дар пайдо кардани ҳамун бозингарони нав, фикр мекунам, ки ин бозиҳо ба он кас кӯмак мекунанд. Аммо ба ҳар сурат хушбин ҳастем, албатта, ки бо ин мутахассис мо ба бисёр чизҳо муваффақ мешавем. Аммо ба ҳар сурат дар шартномаи ӯ омадааст, ки дар сурати мабодо ӯ аз симати худ барканор мешавад. Бале, ва бубинед, ки дар ин давра дастаи Истиқлол дар Лигаи чемпионҳо бозӣ мекунад, моҳи апрел. Яъне ин ҷо хуб аст, ки масалан қисми зиёди бозингарон дар ҳамин ҷо маълум мешаванд ва онҳо ҳам ба тими ними футболбозони Истиқлол ягон шаку шуба кастяк ё узви асосии тими устухонбандӣ аз тими Истиқлол аст. Масалан, ман каме пештар пофишорӣ мекардам, яъне ба ҳамин чиз омадем, ки на танҳо Истиқлол, балки Хуҷанд. Ҳоло бубинед, бисёри бозингарона дар трансфери Хуҷанду Исфараву ва дусе бош клуби марказии варзиш дар Ҷоми Африка бозӣ мекунанд. Масалан, ҳоло комиссияи ҳамон, гӯем ки комиссияи Федератсияи футболи Тоҷикистон тарҳи легионеронро дар чемпионати Тоҷикистон зиёд карданд. Ба чӣ хотир? Ба он хотир, ки футболбозони бомаҳорат дар Тоҷикистон бениҳоят кам ҳастанд. Ҳамин ҳоло дар Лигаи олӣ 10 даста аст. Агар масалан 10 дастаро ба 20 зарб кунем, масалан, футболбозони тоҷик намерасанд. Норасоӣ хеле зиёд аст, умуман норасоӣ аст. Бобо, зиёда аз ин формати баргузории чемпионати имсол ҳам андаке дигар шудааст. Бале, яъне ки шояд ин чиз ҳам кӯмак мекунад. Бале, ҳатто бубинед, ки масалан вақтҳои охир аз Хуҷанд, дастаи дуюми Тоҷикистон, чанд бозингар ба тими миллӣ даъват мешуд. Ин бисёр хандаовар аст. Масалан, вақте ки ду ё се бозингар аз тими Хуҷанд даъват мешавад ё аз клуби марказии варзиш Артиш як бозингар даъват мешавад, масалан, аз тимҳои Хатлону Равшану дигар ҷо бозингар даъват намешавад. Яъне ин маънои он дорад, ки мо бозингарони бомаҳорат ва талабот ба ҷавобгӯи тими миллӣ надорем. Хуб, ду тахаллус дорад: яке меъмор ва меъморе, ки дар Афғонистон ба ӯ ин тахаллуса гузоштанд, ва тахаллусе, ки дар Тоҷикистон ӯ пайдо кард, Эйнштейн. Хуб, кадомаш писандтар аст ба шумо? Барои ман Эйнштейн писандтар аст, барое ки ӯ бояд коре анҷом диҳад, як таҳаввулоте дар тими миллӣ кунад, кори илмӣ шавад, як навгонӣ шавад, ки тими миллӣ мо ба сатҳи нав барояд. Аҷоиб, масалан, ҳамин мураббӣ дар ҳама ҷо гӯё ки барои ҷамъ кардани тахаллус гаштааст, тамом, дигар ягон натиҷа надорад. Барои ман натиҷааш муҳим аст, тамом. Масалан, дар Малдив, дар Афғонистон ва дар ҳар ҷое ки кор кардааст, ӯ дар ҳамин тими мунтахаби Тоҷикистон вақте аз ӯ суол карданд, нагуфт, ки ягон хел ваъдаам надод. Якум ин, ва мо ҳама медонем, ки ҳадаф, яъне ки мақсад дар пеши ӯ, вазифа ин ки бояд Тоҷикистонро ба чемпионати Осиё роҳхат бидиҳад ва Тоҷикистон дар ин мусобиқа иштирок накарданаш бисёр фоҷиавӣ мебошад, дар ҳоле ки аллакай Туркманистон иштирок карданд, Қирғизистон иштирок карданд. Ва боз ҳам хушбин ҳастему, лекин як бори дигар хавфи дар ҳолати ногувор қарор ёфтани Тоҷикистон вуҷуд дорад. Масалан, агар аз сабати якум дилхоҳ даста бошаду аз сабати сеюм Яман бошад ва баъдан Сингапур, гурӯҳи марги ҳақиқӣ мешавад. Ин чизоам инобат гирифтан дар кор аст. Ҳоло мегӯянд, ки мо бояд натарсем, вақте худи сармураббӣ гуфт. Ва ҳоло қуръа агар худой накарда ҳамин чиза барои мо рақам занад, баъд мебинем, ки он вақт чӣ гуна ана ҳамин чиз баҳона пеш оварда мешавад, ки э хай, ана қуръа барои мо раҳм накарду ину вай. Қуръа дигар дар ин ҷо гап шуда наметавонад. Хуб, мо оҳиста оҳиста анҷом ана ҳамин чиз гап шуда метавонад. Мо инро бояд ба назар мегирифтем, бояд мураббие меовардем, ки баъдан ҳамеша баҳона намекард. Агар шумо дар он ҷо шунида бошед ё ба хотиратон бошад, Салоҳиддин Ғафуров ҳам гуфтанд, ки мо мутахассисони хуба албатта даъват мекардем, аммо онҳо бисёр қиматанд ва мусаллам аст, ки ҳар як мутахассис нархи худро дорад. Ин мусаллам аст. Хуб, ба ҳар сурат ман ба ростӣ андешаи инфиродии худро мегӯям нисбати ин мутахассис ва аз шумо ҳам мехостам бишнавам. Ман ба ростӣ хушбин ҳастам аз он чизе ки аз ӯ шунидам, на ба оне ки дар ин болои коғаз омадааст ки ӯ чӣ гуна таҷриба дорад. Ба ростӣ он чизе ки аз ӯ шунидам, бисёр боэътимод суҳбат мекард. Агар ман дар поён ба ёдатон бошад, дар ҳамҷа гуфтам ки бисёр суханҳои тиллоӣ, фақат инро ҳамаша дар амал иҷро кардан дар кор аст. Барои ман суханҳои хеле тиллоӣ буданд вақте ки он кас иброз дошт ва он чизе ки мутахассисини масъулини балки Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳам мутмаинан ин бо ин мутахассис ҳамкориро зери ҳамкориҳо шартнома бастанд. Ман фикр мекунам ки мо ба чизе муваффақ хоҳем шуд, чунон ки шумо гуфтед, албатта дар пеш ана ҳамин баромадан ба чемпионати Осиё ҳаст ва ман фикр мекунам ки ҳарчанд ки муҳлатам кӯтоҳ бошад, ин нафар моро то куҷое мебарад. Ин хушбинии ман аст. Ман аз шумо мехостам бипурсам ки оё шумо ҳам мисли ман хушбин ҳастед ё ин ки зери суол аст? Масалан, ман ҳоло ҳеҷ чиз гуфта наметавонам. Аз чӣ хушбин ҳастем ки масалан мураббии хориҷа даъват шуд, ӯ масалан футболбозони моро хуб намедонад ва ҳама чизро аз варақи тоза оғоз мекунад ва бозингарони беҳтарин ба тими миллӣ даъват мешавад. Аз ин чиз хушбин ҳастем, вале аз он хушбин нестем ки ин мураббӣ ҳатман тими миллии моро ба сатҳи нав мебарорад. Балки боварӣ надорем. Боварӣ надорем ҳоло, чунки мо ягон бозии ӯро бо сархонаи тими миллӣ надидем. Мебинем, баъдан фикр мекунам. Чӣ хеле ки худаш қайд кард, ӯ бо ворид шудан ба Тоҷикистон дар ҳолати шоке қарор гирифт аз он ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар расонаҳо хеле муҳокима гардид ва дар нишасти матбуотиам, ва ӯ ин чизро комилан интизор набудааст. Аз қадамҳои аввалаш ӯ як андоза як дар ҳолати ларзишам қарор гирифт. Ва ин ангеза шуд барои ӯ. Ин хуб аст, вале ман дар идома фишори аз ин ҳам дида пурзуртарро эҳсос мекунам ба сари сармураббӣ. Мутахассисони қаблӣ ҳам ба ин чиз рӯбарӯ шуда буданду тоб наоварданд ва агар ҳамин чизҳоро ӯ тоб биёрад ва чӣ хеле ки худаш ваъда кард ва гуфт ки ман ба ин хел одамона нестаму ман комилан дигар, ман хушбин ҳастам. Ман хушбин ҳастам. Бисёр хуб. Дӯстони азиз арҷманд, мушкили аз ҳама пушти сар шуд. Мушкили аслию усулӣ ин буд ки мо то ин замон сармураббии тими миллӣ надоштем. Ҳамакнун ӯ пайдо шуд. Хуб, дигар хушбинии ман ё ин ки нобоварии бобо ҳанӯз ба қавле вердикти охирин нест. Ҳама чизро вақт нишон хоҳад дошт. Аммо мо барои мунтахаби миллӣ ва барои ин мутахассис барору комёбиҳоро орзу мекунем ва барои суҳбататон як олам сипос аз шумо. Хуш омадед, дӯстони азиз. Дар ҳамин ҷо барномаи футболи тоҷик ба анҷом мерасад. Хайр.